Кадан як компания хубо ба шумо тавсия метавом грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳамин территория да бардор бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардор ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардор фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад. Бе ягон ташвиш дӯстони азиз. номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред.